Assalomu alaykum tomoshabinoni aziz va arjuman. Nashri barnomai itlooti akhboro mustaqiman az televizioni Tojikiston manzuraton megardom. Imroz asosguzori sulh va adati milli peshvoi millat prezidenti jumhuriyi Tojikiston muhtaram Emomali Rahmon va sarvaziri toza intixobi jumhuriyi islomiy Pokiston muhtaram Shahboz Sharif barqiyai tabriki irsol namudand ki dar on omada ast. Lütfen tabrikati canobi oli, lütfen tabrikati samimi maro ba munosibati intixob gardidanatan ba masnadi oli sarvaziri jumhuriyi islomiy Pokiston bipazirid. İtminan doram ki tayi davrayi faaliyati shumo dar in vazifai sermasuli davlati munosibatohai dosti va hamkorihoi barai janibho sudmandi Tojikiston va Pokiston ki ananahoi neki deri nadoram masiri tahkimu tavsiyai bemaylonro kasb karda idomai samarabash khohand yoft. Мо раванди рушди робитаҳои гуногунҷанбаи миёни кишварҳоямонро баланд арзёбӣ менамоем ва алоқаманди боз ҳам ғанитар гардидани мазмуну мундариҷаи онҳо дар ҳама арсаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн ҳастем. Дар ин замина омодагии ин ҷонибро ҷиҳати ба харҷ додани саъю талошҳои муштараки минбаъда дар ин ҷода изҳор менамоем. Ба шумо сиҳатмандии комилу комёбиҳои рӯзафзун ва ба мардуми бародари Покистон сулҳу субот ва рифоу шукуфоӣ орзумандам. Идомаи ахбор. Дар соҳаҳои саноати маъданҳои кӯҳӣ ва металҳои қиматбаҳо